Анака салом ба ҳама подписчикои канали Саёҳат ТЖ. Марҳамат, мо дар назди масҷиди калонтарини Тоҷикистон қарор дорем, дар шаҳри Душанбе. Дар шаҳри Душанбе дарш рӯй намешидааст, ки дарун буд. Роем хай берун мо я илоҷ карда сёнка мекунем. Шумо ҳам дар канали мо Саёҳат ТЖ подписатсия кунед. Ягон душворӣ надорам, просто зангулачара меҷихӣ, классам мемонӣ, тамом. Ин масҷиди калонтарини дар Тоҷикистон, калонтарин масҷид. ба наздикии Худо хоҳад бояд бикушоянашон. Покза. Анамун тарафи университет, территорияра ҷазира мегуфтанд як замоне. Ози як намедонам, Лучоб, ҷазира, хел мегуфтанд. даромадгоҳаш ай чор тараф даромадгоҳ дорад. баъзе кани аю тараф мерем, ягон вихед меёвем барои даромадан, як илоҷ мекунем, медроем. мо ин тарафи масҷид омадем. бачаҳо ба фирм ягон душворӣ надорад. Дар канали мо ҳамун зангулачара як бор ҷанг меҷиқем, якта класс мемоним, мебурем. дар комментария ягон дархост дошта бошем, марҳамат менависем. на самом деле масҷиди зур кардагиам да. ҷанг ана манзараҳои шаҳри Душанберо бинем. ранги марокавори хунаҳо. афтоби гули лола. Худо ҳама биёяд. ана инҷаам бо даромадгоҳ доштааст. бародаро ягон душворӣ надорад. ҳам подписатсия зангулачара биҷиқин, класс монем. мо ай даромадгоҳи дигариш омадем. Кани мебинем дариша маҳкама, маҳкам будааст.
ана ин тараф серьёзнаш омадем. калонтарин масҷиди душанбе, тоҷикистон. фаромӯш накунем подписаться кунем. аланҷо талу теппаҳои тарафи ваданасосай ба фикром.